салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. имрӯз мо дар ноҳияи Рӯдакӣ бозори масалаҳи сохтмонӣ қарор дорем. ба шумо нархҳои тахта, шифер, арматур, дари тирезаҳои чӯбӣ, пластикӣ, бисёр чизҳои масалаҳои сохтмонӣ гап мезанем. ин ҳамин магазинда чизе боша ҳамаша сёмка кардем, нархҳоша пурсидем. Видеоро то охириша тамошо кунед. дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед, я лайк қати дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизҳоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. гузаред тамошо кунед. агар ай канал наёфтед, комментарияда ҳатман нависед. ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. чандаи Димовка 4 метра, дahak 25 сом. 50-ка, 50-ка 15 4 метра 85 сомон. Димовка 15 4 метра 40 сомон. Ана инаиш ана сароковка 10 4 метра 52 сомон. Бале, сароковка 12 4 метра 63 сомон. Сароковка 15 4 метра 75 сомон. Инаиш 15 сароковка 4 метра 75 сомон. Бо доремака ина димовка 18 6 метра 85 сомон. Бо дорем димовка 20 6 метра 90 сомон. Ана бо инаиш рейка патрошни 4 баду метраж 3 сомони. Ина 50-ка 10 6 метра ана 85 сомон 80 сомон мешава. Инаиш 50-ка 12 6 метра 90 сомон. Ҷойш чӣ диша бугум? Хел ҷой мешидагиша бугум. Ана рейкаи 4 ба 4. Ана ира 5 сомон 80 дирам метриш, бале. Бо дорем рейкаи ғавс дорем 5 ба 4. И 7 сомон 680 мешава ҷои шидаги. Инаиш ҳастай димовкаи 9 мега 8 меброя. Ира ака 38 сомон да метем донаша. И донака. Бо дорем 50-ка 20 160 сомон 6 метра 20 ба 5. Ана 18 ба 5 ҳастай 6 метра 145 140 мешава. Бо дорем сароковкаи 20 134 130 сомон мешава. Бо дорем димовкаи 12 55 53 сомон мешава 6 метра ё. Инаи 6 метраи димовкаи 15 68 65. Агар ки бисёр куб бигира 64 сомон мешава. Инаиш димовкаи дahak заводская 9 меброя 45 сомон 43 сомон мешава. ҷойши 43 сомон. Бале 6 метра. Ана сароковкаи 18 125 сомон бисёртар бигира 120 ҳам метем куб бигира. Ана бо дорем сароковкаи 10 ана 68 65 сомон мешава. ҳама оз гап задестем ку кубишта мамеқам кубишта чӣ хел меғалта ҳами ҷои шидиш ҷои кубиш ҷои сумгириш ҳамиқа куб чанқа бисёр бигира ҳамин нархта метем. Бо дорем сароковкаи 12 6 метра. И куб бигира бисёртар бигира 78 сомон мешава. 80 бале донаки бигира 82 80 метем куб бигира 78 метем. Сароковкаи 15 ба 4 мега пурра неста ё ҳама бестандарта стандарт чи қимата мо надорем. Ё рака 95 сомон мешава 94 ҳам мешава бисёр куб 94 мешава. 50-ка 15 14 ба 43 44 меброя ана 123 сомон 120 метем. нарх тахта оз камта хестага мо бори куна ҳамин нарх метем. бо дорем брус дорем 10 ба 18 дорем 280 сум. Ана бо дорем 10 ба 20 дорем 290 сомон. бо сементро моир 445 ни моир 547 хоаксин дорем 48 ёх дорем 38. раҳмат ба падараш хушрӯ фаҳмонда. ина дӯстони азиз, дар бораи тахта ягон савол дошта бошен, ин ҳамин номерда занг занед дӯстони азиз. این کواdraش 450 سومن 450 سومن این مال ترکیه کвадрат қатия بله ё зи худиш чама чанай این یکنیم با یک 15 800 سومن 800 сомон. جای مشیدگیش 750 سومن. این در یکنیم هزار هم جای مشیدگیش 1300 سومن.
Арехия, Дубай. Бо арзонш ҳам аст. О, ака он аҷа бо аст наоша. Солчтини мешава. Иш тайёр кардеси оли. О, ёша тайёр кардам. Ё под заказ анамаш. Якни мазура, ям як да. Чанд бачанай? 78 ба 2. И пластикши ойна қатмон бимондаги ба. Ош 700. Чанд бачанай? О, як 60 ба як 44. Материал Тоҷикистон ё 300 сум. Як дар як 20. 300 сум. Бале. Нами яктага ки? О яктага о 400 сум ано. Чанд бачанай? О 60 ба як 40. О сифати ба и нига кан о нахсара кай о 7 сол гарантӣ дорам. Аё надоран ё зард мешавад. Адо пластир умсарай Тоҷикистон ай. Ина мина гап задем? Ой 800 ма ҷой мештагиш 750 моли Туркияй. Туркияй роле пласт 15 сол гарантӣ дорам. Ё аркан мисол ё я донаш 550 сум арка мекунем. Я донаш як аш ё ки ина мина нимиш. Не, аму якта шиша рифлониш мезанем он оҷа астай шои ёду астай рифлони астай мисол аму диаметр чанде? О 80 ба 80. 80 ба 80. Бале. Чанд сум гуфтӣ? 550 сум 500 сум меша ҷой мештагиш. ина дӯстони азиз дару тирезаи пластикӣ да заказ кардани бошин. ина мин номер занг занед, заказ хати тайёр мекунад. ина миё душанбе ай. Аҳа. 65 сомон. Душанбе. Нархш, ҳо. Мана ин Ҳисор 60 сомон. 60 сомон. Мана ин Волгоград 70 сомон. барои шифри криша заданам. Барои заборам мезанам. Ана 2 метра дорад, 3 метра дорад, 0,3 талшина, 0,2, 0,25 талшина. Ана шоколадный цвет бо саузш аст. Аму 0,2 я лаваши хеле. Нархш гап занед да? Метрш ана 17 сомон 0,2. Мана ин 0,3 30 сомон метрш. Мана ин 0,25 метрш 25 сомон. Хоб бо чи инда? Тамом исен аму талшина аст. Ин диспе чи хеле диспе бет? Диспе барои пол задан, барои 4 потолок заданам мешава. И чанд бачанай? Сеини ба 1,75. Нархш? Хоб нархш 400 сомон. ДВП барои потолок 65 сомон донаш. Чанд бачан? 2,75 ба 1,75, 1,70. Хоб бо чи? Чеко, коньяк барои кришара болоша. Донаша ана 2 метрай, бараш 15 сантиметр меша, 10 сантиметр мешава. Хоб ин 10 сантиметраш 25 сомон, 15 сантиметраш 30 сомон. чи? Тунка барои каньёк кадан, яъне каньёки ҳозир диден, ҳам барои ҳаваяй, ҳам барои лук кадан, барои хонара, ҳам барои димоход. Тунка атсинкон мега, як штукаш 2,5 ба 1,25 120 сомона дорад. Талшинаи тунук ғавсаш 160 сомон. Ғавс чандай? Аки ғавсаша мо талшина надорад. Ино кило баркаш мекунад. 9 кило меша, 6 кило меша. Фаҳмо. И симок. Сим барои каркас кадан, хонода, тумбода. Сими 6 меган, килош 10 сомон. Ана сеткош барои вая монтаж ин аст. Монолит. Ори монолит донаш 25 сомон, 20 сомон. 15 да 15 квадратш, уш 10 ба 10 меша квадратш. 15 да 15. Ана 20 сомон, 10 ба 10 25 сомон. Квадратш 2 ба 1. 2 ба 1 квадратш. Гаматика. Ин арматури 16, пагони метрш 8,5 сомон,
ин размери да пагони метрш 4.5 сомон ҳамаш хитоям бори хитоя ана ин размери 14 метрш 6.5 сомон ин размери 12 5.5 сомон ва размери 8 ана 3.5 сомон дарозишон 5.85 раҳмат кунед не тумка барои потолок хоб пагони метрш 2.40 бариш 1 метр бо 2 ба 1 дорай 3 метр бо бариш 1 метр ҳастай метрша 25 сомония ино ҳамаш я нарх барои потолок криша ҳам баня ана ҳам кришаи берун ино ҳамаш я нарх ҳамаш ҳамҷа я нарх 25 сомон чанд намуд гила талшина 0.25 меша 0.25 ино лабовой мешава подсвети хичон ҳастай талшинаш 0.25 ана баландиш 25 сантиметр 2 метр дарозиш 2 метр баландиш 25 сантиметр хоб пагони донаш штук як донаш 30 сомон 25 сомон ду намуд аст да ай арзоношам аст қиматошам аст ина инҷада уголокош ҳаст ина 10 сомон 2 метр ай баландиш подсвети хичон уголок наконечник ҳамаш ҳаст инҷа подсветошон ҳаст ҳам тункой барои потолок ай ино канёкой барои кришаам 15 сантиметр мешавад 10 сантиметр мешавад донаш 2 метр баландиш ай ана 20 сомон ай бо дорай 15 сомон бо дорай 25 сомон се намуда дарои оҳанӣ барои хона айсини нарӯзин син берун 2 ба 90 мешавад бариш хоб баландиш 2 метр ай 670 сомон нархиш вайш дурун берун оҳанӣ ай дурун берун оҳанӣ ай ана вайшам амихелай вайшам 650 о лавги якум дармон ана турецки дар меган 2 ба 90 ай мдф меган ана вай ай ана дона 600 сомон чанд ба чанд ай 2 ба 90 ана ям туркия ям 2 ба 90 мешавад сафедча вай сиёҳша иниш ям 600 сомон ай хоб ана ин канёк барои криша гуфтум 15 сантиметр 30 сомон дона 2.5 метр бариш 15 сантиметр ин даро 650 сомаишам ана ишам 650 сомай вайшам 650 сомай дарун берун оҳанӣ ай дарун берун оҳанӣ ай ана размер 2 ба 90 мешавад 1.90 да 90 мешавад ду размер дорем хоб ана ин дарош 2 таваққаш ҳастай ин 2 таваққаш 1000 сомон 2 ба 90 1.20 ба 2 ай дурун вай мешавад лата чӣ мегам мачалка ай даруниш беруниш оҳан ино дарои ӯзбекӣ ино биен хоб 2 ба 90 мешавад 1.90 да 90 мешавад нархиш 600 сомон ай шоколадный свет дорем баъд сафедиш ҳастай ана мига ҳастай сафеди вайш ана ин дарои вай ҳастай ина мегам 2 ба 70 мешавад барои баня барои кухонӣ ана нархиш 450 сомон металлик мега мдф ӯзбекиям ям 600 сомон ай 2 ба 90 гуфтум ҳамин аз карати дарои мо ҳамин зираша дарои тахтагӣ мешавад заводской подзаказ 2 ба 90 мешавад размери стандарт ай нархиш 520 сомон треза 1.20 баландиш бариш 1 нархиш ана 450 сомон 2 ба 1 1.20 ба вай 1 ана инош 1.20 1.30 1.20 ба 1.30 1.30 баландиш бариш 1 пластик инош 450 сомон ай мана ин трезои хитоӣ ай ана 1.5 ба 1.40
нархиш 450 сомониям. И арзон ай. Ино қимат ай, ино арзон ай. Сифатош фарқ мекунад да. Ана иниш 550 сомон ай. Нархиш ана 140-120 размер. Ана ин дарои этреза узбекия. Мана ино. Ино узбеки. Узбекия 500 сомон ай. 120-130 дорай. 120-140 дорай. Подсвети даро, ҳозир камера кардем. Подсвети авай даро. Ана ин трезои чӯӣ 160 сомон. 120-130 шаста ина. 120-130. Ана ин дарои трезои чӯӣ оригиналош тахтош ғавсе 50-ка 140-120. Ана нархиш 220 сомон. 235 сомон. Ду намудай да? Иш часпак дора, иш бечаспак ша. Ана дарои фанери даруниш мана лафтагиай. Беруниш оҳанӣ. Ё 550 сомон нархаш. Ана ишам амихел 550. Ярам ранги ҳамин. Ана ин ду табақа оҳанӣ. Ду тарафиш оҳанӣ ана вая. Хитсоз кунай да? Хеле вай надора. Оҳанӣ ами простоя. Нархиш 1000 сомон. Ё чи? Ино пенопластик. Пенопластик мешавад, 2:1 мешавад. Талшина 0.3 ҳастай, 0.4 ҳастай, 0.5 ҳастай. Ана баъд 10 сантиметр ҳастай. Чанда ин? Ана 0.3 ҳастай 20 сомон. 0.4 28 сомон, 0.5 30 сомон, 0.10 ҳастай 45 сомон. И сетка вая барои забор гирди агарото мақсад ҳастай участкои ки мегиранд агаротошонда гирди боғода ҳастай 10 метр дарозишонай. Ана квадратни дорем 5x5, 3x3, 2x2 шкофош, тешкош. Ана баландишон 1 метр. 10 метр дурози. Ҳамаш як размер. Фақат айрӯи ами шкофишон фарқш ҳаст ки нархиш қимат меша. Агар кушод шава, симиш кам мерава, арзона 120 сомон. Бо ҳаста 140 сомон. ҳаста 145 сомон. ҳаста 160 сомон. ҳаста 150 сомон. Симхор. Симхор барои ами гирди заборо мегиранд. 1 килош 15 сомон ай. И рулонаки ай. Мана ин скиловат. Мана ин минват. Ин барои чорин потолок. Ирам барои чорин потолок. Ҳам барои бочкара мепечонанд. 160 сомон, 180 сомон нархаш. И квадратши ҳамин як донаш. И як донаш 13 квадрата, и 12 квадрата, и як донаш 18 квадрата. 180, ин 160. Хоб ино пластикан. Барои потолок. Як штукаш 6 метрай, бариш 25 сантиметрай. Ана нархиш 40 сомон. Барои потолокои хона, берун, навес. Ана ин фанер. Фанера дорем барои потолок. Барои шкаф кардан. Барои парта кардан. Талшина дорем. 0.3 як дона 65 сомон. 0.4 дорем. як дона 75 сомон. Чанд ба чанд мешавад? 1.5 ба 1.5 размер. Хоб 0.5 ҳам ҳамин размерай. Ана талшинаш 90 сомон. 0.6 120 сомон. 0.8 145 сомон. 0.9 дорем 160 сомон. Мана ин намаста 1.5 талшинаш фанераш и 200 сомон. ин барои устал кардан, парта кардан зурада мактабуда. якамдаем раҳмати калом амиқа вақтша гирифтем. ҳамаша хушрӯ фаҳмондак. инами магазинда чизи дар кор боша, пурсидани боша, инами номерда занг мезанед. айна дӯстони азиз, набори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. бо нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай аллоҳ баракат. ай шумо боша. якта лайк дӯстони азиз. саломат бошед.